салому дуруд ба мухлисони беҳтарин дастаи ҷаҳон Барселона ва канали БАРСТГ. Равзанаи трансфери тобистона наздик шуда истодааст ва скаутҳои Барселона барои ҷалб намудани футболбозини ҷавон ба сафи Барселона Б ва ҳайати асосии даста кору фаъолияти ҷиддӣ бурда истодаанд. Айни замон варианти асосӣ барои ба имзо расониндани футболбози ҷавон Дарвин Нунес аз дастаи Бенфика мебошад. Собиқ муҳофизатгари Реал Мадрид ки ҳоло дар дастаи Тоттенхем бозӣ мекунад, имкони гузариш ба Барселонаро дорад. Каталониҳо Регилонро ҳамчун ивазкунандаи Жорди Алба дар ҳайати асосӣ мебинанд. Рӯзноманигори маъруф Фабрицио Романо дар саҳифаи иҷтимоияш расман хабар додааст ки ниммуҳофизатгари Милан Франкесие аз ташхиси тиббӣ гузашта бо Барселона шартнома ба имзо расонидааст. Имрӯз мо дар бораи ин хабарҳо пурра бароятон маълумот медиҳем. Аз шумо мисли ҳарвақта лайк, комментария ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акун дар ягон ҷо ба ҳазур шунед мо бошад сар мекунем. Дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷо вақт кайфсинтҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия надоранд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди BARSTG соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. солҳои охир Барселона бо футболбозони ҷавон хеле хуб кору фаъолият мекунанд. Скаутҳои Барса моҳҳои охир барои омода сохтани трансферҳои нав хеле ҷиддӣ кор карданд ва дар ояндаи наздик Барселонаро сюрпризҳои нав интизор аст. Лоиҳаи трансферии дигаре ки Барселона онро омӯхта истодааст, ин ҳамлагари дастаи Бенфика Дарвин Нунес аст. Ба мутахассисони каталонӣ ҳамлагари уругваӣ бисёр писанд аст, вале маблағе ки барои Дарвин Бенфика талаб дорад хеле гарон аст, зеро онҳо Нунесро дар соли 2020 ба маблағи 20 миллион евро ба имзо расониданд ва ҳоло бошад бештар аз 80 миллион евро барои гузариши ӯ талаб дорад. Ба ҳамин хотир трансфери Нунес бо вуҷуди футболбози соҳибистеъдод буданаш барои Барса хеле риски калон эҷод мекунад. Дарвин Нунес дар мавсими имсолаи чемпионати Португалия дар 22 бозӣ 19 гол ба сама расонидааст ва дар Лигаи Чемпионҳо низ ҳунарнамоии вай аҷоиб ва ғайриоддӣ буд ки диққати бисёре аз топдастҳои Аврупо аз ҷумла Барселонаро ба худ ҷалб намуд. Дарвин Нунес дар ҳақиқат соҳиби истеъдоди нотакрор аст ва дар Барселона ояндаи хуб дошта метавонад, аммо нархе ки Бенфика талаб дорад барои Барселона пардохт карданаш ғайриимкон аст. Агар Бенфика музокиротро идома медод, Барселона омода буд ки 50 миллион евро барои трансфери Дарвин пардохт кунад, зеро каталониҳо имкон доранд ки бо ҳамин нарх Исак аз Реал Сосидаро ба имзо расонанд ва дар сурати рад кардани пешниҳоди Барселона аз ҷониби Бенфика, Барса варианти Исакро фаъол мегардонад. То ин дам ҳадафи рақами 1 Барселона Холанд буд, аммо вақтҳои охир дар бошгоҳ эҳсос карданд ки қувваи иқтисодӣ барои рақобат бо аждаҳорони равзанаи трансферӣ надоранд. Шумо дӯстон Дарвин Нунесро мешиносед ва ба фикри шумо оё ба нархи гузоштаи Бенфика Дарвин арзанда аст ё ин ки не? Барселона дар равзанаи трансферии зимистона сахт ба муҳофизатгар ниёз дорад, махсусан ба муҳофизатгари канори чапи дифоъ ки тавонад бо Жорди Алба рақобат намояд ва дар сурати зарурӣ Албаро иваз карда тавонад. Яке аз вариантҳое ки дар ин мавқеъ Барселона омӯхта истодааст, собиқ муҳофизатгари Реал ки айни замон дар дастаи Тоттенхем баромад мекунад, Серхио Регилон аст. Дар шартномаи Регилон бо Тоттенхем маблағи муайяни ҷубронпулӣ барои трансфери Регилон вуҷуд надорад ва танҳо Реал Мадрид ҳуқуқ дорад ки бар ивази 40 миллион евро ӯро ба ҳаяташ баргардонад. Вақтҳои охир Барселона варианти Регилонро соат ба соат зиёдтар омӯхта истодааст ва Серхиоро ҷиддан ҳамчун ивазкунандаи Алба мебинанд. Фабрицио Романо иброз намудааст ки дар ҳақиқат Барселона вазъи Регилонро назорат дорад, вале дигар топдастҳои Аврупо низ барои он мубориза мебаранд ва айни замон фаворити асосӣ барои Серхи Регилон Реал Мадрид мебошад. худи Серхио Регилон аз овозҳои гузаришаш ба Барселона дар ҳайрат мондааст ва тамоман барои ба сафи каталониҳо пайвастанаш муқобил нест, зеро гузариш ба Барселона ба Регилон имконият медиҳад ки барои зери назорати Луис Энрике қарор дошта наздиктар шавад. Регилон хоҳиши дар мунтахаби Испания буданро дорад ва ба худ мақсад гузоштааст ки дар ҷоми ҷаҳон 2022 дар Қатар ӯ бояд иштирок кунад. Наздикони Регилон низ тасдиқ карданд ки варианти гузариши Серхио ба Барселона вуҷуд дорад. Манбаъҳои махфӣ дар Барселона низ тасдиқ карданд ки мувофиқи нақша Регилон бояд як ҷузъи трансфери Мемфис Депай дар тобистон шавад. Шумо доири ба имзо расонидани Регилон чӣ фикр доред дӯстон?
рӯзноманигори маъруф Фабрицио Романо дар яке аз саҳифаҳои шабакаҳои иҷтимоӣ худ хабар додааст, ки нимовзятгари дастаи Милан Франк Кессия аллакай аз ташхиси тиббӣ дар Луганои Швейтсария гузашта бо Барселона шартнома бастааст ва тобистони имсол ҳамчун агенти озод ба Барселона меояд. Кессия бо Барса шартномаи 4-сола то соли 2026 ба имзо расонида, мувофиқи он наздики 7 миллион евро маош мегирад. пештар хабар медоданд, ки топ дастаҳои Премер Лигаи Англия ба Кессия пешниҳоди шартнома карданд, вале баъди суҳбат бо Хави Кессия ҳамаи он пешниҳодҳоро рад намуда бо Барселона шартнома баст. Авторитети Хави дар байни бозингарони муосир хеле баланд аст ва тамоми трансферҳои Барселонаро Хави идора мекунад. Ҳатто футболбозоне ки зидди гузариш ба Барселона бошанд, баъди суҳбат бо Хави розигӣ медиҳанд. Шумо дар бораи омадани Кессия чӣ фикр доред дӯстон? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. дар ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.